سلام دوستان، امیدوارم که خوب هستید. салом дӯстон, хуш омадед ба шабакаи биография филм. ҳатман ба шабака обуна шавед ва наворҳои навбатиро интизор шавед. имрӯз мо дар бораи яке аз чеҳраҳои маъруфи тоҷик Рустам Азимӣ ҳарф мезанем. сарояндае ки мешиноседу қадраш мекунед, сурудҳояшро ҳамагон медонанд. бишнав садои маро, пай бурдед ки сухан дар бораи кист. Рустам Азимӣ 18 октябри соли 1989 дар шаҳри Панҷакенди Бостонӣ чашм ба олами ҳастӣ кушодааст. ӯ аз даврони кӯдакӣ меҳр ба санъат баста кӯшиш кард то муваффақ шавад. соли 2014 қадами аввалини хешро ба ҷодаи санъат гузошт ва сурудҳои навбанавро барои мухлисонаш пешкаш намуд. аввалин суруде ки сароид ном дошт бишнав садои маро буд ки ӯро дар байни мардум муаррифӣ намуд. сурудҳои сароидааш пур аз меҳру муҳаббат, дӯстдорӣ, бевафоӣ ва хиёнат мебошад. Рустам Азимӣ аз даврони кӯдакӣ орзуи сароянда шуданро дар дил мепарварид. дар маҳфилҳои мактабиву ҷамъоматҳо суруд мехонд ва аз ҳамон лаҳзаҳо орзуи сароянда шудан дар дилаш пайдо шудааст. ба гуфти худаш ошиқ нашудааст, аммо хондани сурудҳои ошиқӣ барояш писанд аст. сабаби дигари хондани сурудҳои ошиқиро дар писанд будан ба ҷавонони имрӯза медонад. аз оила барои сароянда шудан ҳамеша падараш дастгираш буду, модар зид. аммо дили модарро Рустам Азимӣ бо сароидани суруди модар дарёфт ва билохир модарро низ розӣ намуд. дӯстат дорам ошиқона бебаҳона ҷони ман дӯстат дорам. устоди аввалинашро низ дар ҷодаи санъат падараш медонад. ҳамчунин Аъзамҷон Ахмедовро устоди худ меҳисобад, зеро барои сароянда шудан барояш кӯмак намуданд. суруди сарояндагони марҳум рӯҳашон шод бошад Кароматуллоҳи Қурбон аз сарояндагони ҷавон Садриддин Наҷмиддин ва аз сарояндагони Эрон бошад Муинро гӯш мекунад ва онҳоро чун устод медонад. ба гуфти худаш намедонад ки кадом сурудаш ӯро машҳур кард, вале медонад ки сурудҳояшро мухлисон хуб қабул доранд. Рустам Азимӣ дар шаҳри Исфара бо Шабнами Сурайё консерт гузоштааст. ҳамчунин ҳамасола дар тамоми минтақаҳои кишвар шоу консерти худро барои мухлисонаш омода мекунад. дар ҷодаи сарояндагӣ Рустам Азимӣ ба касе тақлид намекунад. ба гуфти худаш услубе ки дорад стили худи худаш мебошад. ӯ андеша дорад ки ҳар як сароянда сабку услуби худашро бояд дошта бошад. матни сурудҳояшро шеърҳои адибони классикии тоҷик Ҷалолиддин Румӣ, Хайём Мушфиқӣ, Ҳофиз ва шоирони имрӯза аз ашъори Озарахш ва бештар аз ашъори Синои Абуалӣ дар бар мегирад. гурӯҳи РА соли 2016 ташкил шудааст ва соли 2017 аввалин қадамҳои худро гузоштааст. то ин дам суруди клипҳои ҷадидро барои мухлисонаш пешниҳод намудааст. ба наздикӣ албоми нави рақсӣ Рустам Азимӣ пешниҳод шуд. шумо метавонед аз шабакаи ютуби Рустам Азимӣ RA Group дастрас карда бошед. силкаи каналро дар описание ва комментария мегузорам. дароед ва аз навигариҳои Рустам огоҳ шавед. дар ин ҷода ба Рустам Азимӣ бурдбориҳо таманнун намуда бо шумо худоҳофизӣ мекунем. хайр, ба шабака обуна шавед ва наворҳои моро падилитсия кунед. عجبا با همه مشکل میزند دل میکشد غم درد دنیا رنج قسمت جبر دل